کار میکردی 30 روز تنتو قیالی پوی اگر نه اشتراک بارده ассалому алейкум бинандагони азиз, хуш омадед ба канали Rap Portal. Ман боз бо шумо ҳастам ба ин барномаи Rap News. хабари имрӯзаи мо аз ҷадидкаш сар мешавад, ки дар канали худаш як навор баровардааст, дар ҷое мегӯяд ки ҳар кас да бовар накунен охи, абача худам да бовар кунен. Наверно ягон кас ба номи ҷадидкаш канал ё ин ки Instagram да аккаунт кушодагие ки ай номи ҷадидкаш ҳамаро фиреб кардааст. Шуморам ҳар кас да бовар накунед. چیزی مپرتوی، یکم ترک ما مپرتوی، یکم چی ما مپرتوی، من هیچی نگفتم. نکی در کور نیست شریدن. اکو من یک زنی و دو زنیش فهمیدم. اینش با چی نغمه؟ دازل، من نفهمیدم تو چند تا توی داری؟ تو هم سیندروم رالی قپیده تو 1234 قسم برورید یک چیزی که ساز رفت. همش با ای بیماری. قسم یک، قسم دو. مقصد دازل یک ترکی نو برورده کی با نامی بیاده توی اکاد قسمی 4 دوم دو کد است شما چیکار کردید بچه بیا مخر سندم تاریخی روزابی ما باشم خندم تو میشه عصبی امروز در توقی بودم و کدومی در تخت کرد در همین کشودن زمان والند ماستر یا نمو ترکی زور برآوردگی گفتن اکای سعید یعنی که الان ما پرسیدیم که او ترک уже برآمد گفت نه ما در روی کد Ростига бади хали тарифо ждать кадастам ки кай меброя, бо тем более оз сценарий да Марио дровардайша. Короче, Лен, давай быстрее, а то что-то мы опять хачидам. Мурч букашо, джамшавен, мурч мекашен. Эми вызов додай. Вадаки. Да, Джонон. Короче, эми ба фикр рэпа бас мекна, ай хидрафтестай. Дар бораи мухлисои рэп, которые гӯш мекардан, фаромӯш кардагиай и захотел хайпа, потому что одаме ки қатима сару кор мегира, обязательно просмотраш зиёд мешава. Эми би акма хиёлот ки финтора намедонам. Короче, эми би қатима вызов кардестай, ояна ки батл кардестай да историаш ки фикр кард ки акба приказои осонаш метавонам ара тарсона, вале ки ма да барномаи ман ё шумо чӣ гӯҳоя нахӯрдагим. Короче, эми би я намуд мурча нафас мекаша ки бечора мурданаш қариб мондай, ба фикрам батлмон ба ҳамин буд мешава. Хайба ты қувват хоҳонам, асалчем ма созам. Салом ҷонон, ма фикр кардам гуфтам ҳамита да визов бутам, мақсад намид нашод хирокай кӯм тезия пезия лёлбой чи мақсад ҳами жиланкат боша. Қабул ки ай сабаби карантина ма бромада. Ҳозир темаи батл ганда распространиться шудестай. Як ахборча, як хабарчае мегӯм ки ҳоли имрӯз вообще нестадаи сценарий ва мумкин ки дар сценарий дигар буд роенда ки ман ба шумо мақсад сюрприз мекунам. Баъд аз ки ман қатъи меби сторис батл кардем, пеши ман ноз омад ки биё ковер батл мекунем. Ва ҳозир бо як хабари дигар ки Дон Маэстро қатъи Мастер Исмаил бит батл кардем. Кадоми намедонам, буфаҳмед ҳозир тамошо кунед, потому что на кону 10,000 сомоние. Рэпери ҳаққонӣ, агар не иштирок барода. Шонем си бас мекунам. бисёриҳо ҳамраҳи ма вори зиқ мешавад. Ва лекин зиқ нашавед асалчо шонемси айтани худаш як шогирдча уже тайёр кард ки ай аташа состар мехона бовар кунед. О, ты балочае. Я, короче, я интервьюша дидам, мега, чиба именно 0 грамм, мега, ма 50 Cent монда, не будем неки да Америка буд. Ага 50 Cent медонис ки ты мехои хта 50 Cent кни, наверное, точно хчатор мекашид ва номша 50 Cent намемонд. Хе хафа нашал. Короче, 0 грамм бади и қадар хомӯшӣ ва каналфурӯшӣ ва и қадар сайру гашт, як клипи нав бровардест ки иқрик шаранги худаш иқрик шадак историаш монда ва мега ки ждать кунед.
اگر سر روحانی میشید میزدمش در دیوار تو فکر سر مرا کپیدایی بالوی اگر بچیدیم دیگه به اودان نکدو دوی این خیلی ترک غریبی فقط شون امسی خونده میتوند ولی که نویک چه خیلی خوند که همه ترک غریبی را ترک غریب تره کاروچ فهمیده؟ مقصد دارم تماشا کنیم پراسموتروش هم خیلی دوید اینقدر تشویشی غریبی کم بود که آمد ویروس نداره کار عذابه که بکار میگردی 30 روز Валик, охайни интересно уже. Беги турам ягон батл к ягон барнома к ягон дарбора касали бихом. Мегарди дига ишқошқи когда бача пир шиди. Короче, Ралик так же, как и всегда, бо осмон, ошиқи ғамзада парида гаштаст ва барои мухлисони худаш трекои ғамзадагӣ бировардестай. Хаягон андерлирика бурора қалам. Нилура ишқиш намебуд дар кобрӯйма. Ман хидмат сохтим ягон кас набуд дорӯйма. Ба фикри ман ки баҳор хеле бад ба одамон таъсир кардестай ва барои реперон зарби ду. Барои чӣ? Рейкл пай ба пай трекои ғамзадагӣ бировардестай. Абача ту чанд қай дилит ки ай навик дилиш чанд қавқа ғам дора, ай ту иқа ошиқӣ дора. Боже мой, кайфи арӯси ту. Лекин мухлисои ту Рейклҷон ай худ рафтагианд барои чӣ? Барои ки тура дастгирӣ намекунанд. Барои ки хондести барои репню симо? Бидро ино хизо намекаша одам иқа захмат кардестай. Иқа да дили ҳаматон мега ошиқӣ бидрора, а шумо дош дастгирӣ намекунед. Ман ба ҷои Рейкл мебудам ай ҳаматон хафа мешидам. Азоб, фақат азоб, ай ҳама чӣ мондум қафо. Хайр Мариёҷон я дук. Амин. Хайр ки ҳоли сар нашуда ман медонам охираш чӣ мешад. Ман дар бораи батли, яъне ки батл мешавад чӣ мешавад? Муҳориба мешавад чӣ мешавад? Бой мешавад? Ман дар бораи бои бигустатор бо М5 мегум. М5 мультикора дидагӣ хеле ураган мебиё одамора меҷиқа мерава. Ана михе бигустатор тира мекуша, то есть инам хеле кулула мешава ва телаш мекунад ва сини ту. Тира меҷиқа бача ту мемри. Чикор мекунӣ иқа ба умед канали нав кушоди пеш бар лучше ҳархе бигустаторро кати бой накада. Акр ту чиу ба оқа ғавсид бой кунӣ чӣ? Чӣ ма ба дабалет бурам иштирок кунам? BIG da Голтиджей бокс вызовет ме партоя. Мезани. Отвечаш да дорем. Мезани хати бокс. Хати. О. Мезани. Мезани не ки бокс холи не. Da Голтиджей бокс. Дурмезак, дурпарак. Дурмезак. UFC. Мешава вариант. Гардан има чени миони тай братан. Камон чени гардан тай. Короче, 10,000 сомон. Ту надодаёли бой. шумо фикр мекунед ки дар бораи Шахир барои ки Шахир акум хонда буд ва лекин афсус дар бораи Шахир не. Барон як трекчаи нави бироварда ки на самом деле мощне ва ба фикрам ки Фавик бояд баъд аз бояш ҳамин трека гӯш куна. Короче, кадоми хча гендл мегира срочно гӯш кунед. Ты надодаёли бой. Ты надодаёли бой. То вақте ки дори мақсади устувор. Ну и як хабари необычный. Ювен клипи навнею трек бровар. Ва ба фикрам ки это не точно, потому что может и ҳафта трек ша бровар, ҳафта дига бу клип ша меброра. Это в его стиле. Ахир да гӯшат расид овози гӯш харошим фаҳмидӣ ки ба ёди тӯи май ту дурам бошим. Асалчаҳо, аз худам як хоҳиш ба рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед ва фаҳмед чӣ тавр 20 сомон бурд мекунед. Ва дуюм хоҳиш, илтимос баъз мара душмон кунид дар ҳамон комментарӣ. Барои шумо куртаи тоҷикирам пӯшидам, барои шумо уже маҳкам пӯшидестам, уже ранг рум паридеста. Сколько можно барои шумо иқама да иҷа гнат кунам, а шумо бошен. Ладно, ма все равно шуморо дӯст медорам. Дар канали Репортал обуна шавед ва фаромӯш накунед ки ма ай назари шумоли низ скоро гум мешам. Барномаи мо ба итмом расид, барномаи дигара интизор шавед. Я вас люблю, асалчаҳо.